Assalomu alaykum. Benzin navi 92. Salomat бошед. Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Мавзӯи матрҳшаванда имрӯз дар барномаи нақлиёт ва мусофир гароншавии маводи сӯзишворӣ ва таъминоти маҳсулоти нафтӣ дар Тоҷикистон аст. Моро ҳамроҳ бошед. имрӯзҳо ҳамагон мехоҳанд ба як суоли худ посух дарёфт кунанд. чаро арзиши 1 литр бензин дар Тоҷикистон баробар ба 9 сомонӣ шуд? Бензин қимат аст акаҷон 9 сомон читеста инак мо ронанда мо кам такси мезанем намепушона. хоҳиш дорем ки ҳамин арзонӣ шавад бо хубтар мешавад. 8 сомон 50 дирҳам на литр нарх сӯзишворӣ. Ҳамон қаймаки ки заправка хурдан тамом мақсад ношин вайрон шавад дига мемонем. Цены опустите, вот немножко, уже 10 рублей почти 1 литр бензина. Очень дорого. Всегда у нас государство поддерживало. Что-то дорожало, государство вот так пониже делает. Бензин подешевеет, все у нас подешевеет. соҳаи нафту газ ҷузъи муҳими комплекси сӯзишвории энергетикии кишвар буда дар қонеъ намудани эҳтиёҷоти аҳолӣ бо маҳсулоти нафтӣ ва дигар захираҳои сӯзишворӣ нақши муҳим дорад. ҳаҷми истеҳсоли нафту газ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бениҳоят кам буда, ҳиссаи он дар таъмини эҳтиёҷоти аҳолӣ ва иқтисодиёти кишвар низ ночиз мебошад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ҷустуҷӯӣ, иктишофӣ ва асодкунии конҳои нафту газ аз соли 1907 оғоз гардида, дар давоми солҳои 1960-1980 25 адад конҳои нафту газ кашф гардидааст, ки айни замон аз ин конҳо 17 адад мавриди амал қарор дорад. бояд қайд намуд, ки аз ин конҳои амалкунандаи нафту газ 10 адади он дар қисми шимоли Тоҷикистон ва 7 адад дар қисми ҷанубу ғарбии Тоҷикистон ҷойгир мебошад, ки дар онҳо аз ҷониби 6 ҷамъияти соҳавии ватанӣ истихроҷи нафту газ ба роҳ монда шудааст. иқтидори истихроҷи солонаи нафт дар ҷумҳурӣ ҳудуди 24-25 ҳазор тонна ва гази табиӣ бошад 1-1.5 миллион метр мукаббо ташкил медиҳад. тибқи маълумоти оморӣ соли 2020 ба ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳаҷми беш аз 1 миллион тонна маҳсулоти нафтӣ ва гази моеъ ворид карда шуд, ки ин миқдор маводи сӯзишворӣ тавонист талаботи солонаи ҷумҳуриро бо ин навъи маҳсулот пурра таъмин намояд. тибқи иттилои вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон, иқтидори истихроҷи солонаи нафт дар ҷумҳурӣ дар айни замон ҳудуди 25 ҳазор тонна ва гази табиӣ 1.5 миллион метри мукаабро ташкил медиҳад. талабот ва воридоти маҳсулоти нафтӣ бошад 1 миллион тоннаро дар бар мегирад. ин аст ки ҷумҳурии Тоҷикистон 90% маҳсулоти нафтиро аз хориҷи кишвар ворид менамояд. мувофиқи маълумоти гумрукӣ дар се моҳаи аввали соли 2021 ба ҷумҳурӣ 118,355 тонна маҳсулоти нафтӣ ворид шудааст. 60,614 тонна сӯзишвории дизелӣ ва 54,474 тонна бензин. воридоти маҳсулоти нафтӣ аз Федератсияи Россия ба миқдори 89,855 тонна, аз ҷумҳурии Қазоқистон 25,078 тонна, аз ҷумҳурии Қирғизистон ба миқдори 914 тонна, аз ҷумҳурии Узбекистон 1230 тонна, аз ҷумҳурии Украина 70 тонна ва аз ҷумҳурии Беларус ба миқдори 55 тонна ворид карда шудааст, ки маблағи умумии он беш аз 55 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил медиҳад. маҳсулоти нафтӣ дар ин муддат ҳамзамон аз давлатҳои хориҷи дур ба миқдори 1136 тонна ворид карда шуд. тибқи маълумоти гумрукӣ дар се моҳаи аввали соли 2021 аз ҷониби 15 субъекти воридкунанда ба ҷумҳурӣ 113,308 тонна гази моеъ ба маблағи беш аз 51 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва бо нархи миёнаи 451 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико барои 1 тонна ворид карда шуд, ки аз ин 94% воридот аз ҷумҳурии Қазоқистон, 5% аз ҷумҳурии Узбекистон ва 1% аз Федератсияи Россия мебошад.
маҳсулоти нафтӣ аз ҷумла бензини автомобилӣ, созишвории дизелӣ ва гази моеъ ҳамчун маҳсулоти аз ҷиҳати иҷтимоӣ зарурӣ дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 9 июли соли 2019 таҳти рақами 350 ба номгӯи мол ва маҳсулоти аз ҷиҳати иҷтимоӣ зарурӣ ки нархҳояшон таҳти танзими давлатӣ қарор дода мешаванд арзёбӣ гардида нисбати онҳо танзими зидди инҳисорӣ ва назорати давлатӣ татбиқ мегардад. Хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар 3 моҳаи аввали соли 2021 баҳри таъмини иҷрои талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба сиёсати зидди инҳисорӣ дар самти танзими фаъолияти инҳисороти табиӣ ва ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон корҳои муайянеро ба анҷом расонид. мутахассисони хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баъд аз корбарӣ ва таҳлили вазъи ба амал омада яке аз сабабҳои қиматшавии нархи маводи сӯхтро дар беқурбшавии асъори миллӣ нисбат ба доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико рабт медиҳанд. таҳлилҳо нишон доданд ки дар моҳи марти соли 2021 дар муқоиса нисбат ба моҳи январи ҳамин сол нархи сӯзишворӣ аз ҷумла бензин 33% баланд шудааст. фақат дар моҳи март нисбати моҳи январи соли 2021 сӯзишвории дизел бошад ба андозаи 23.7% баланд шуд. яке аз омилҳои баландшавии нарх ҳамин аст. агар мо 10 соли охира муқоиса карда биброем, баландшавии нарх мо маҳсулоте ки аз хориҷи кишвар асосан ворид мекунем бо доллар ворид мешавад, нарх қариб ки тағйир ёфтагӣ нест. нархи воридотиш агар курси доллар хати муайян кунем тағйир ёфтагӣ нест. вақте асосан баландшавии нарх ки имрӯз мардум бисёр ба шубҳа омадааст ки сабаби омилҳои баландшавии нарх, омили асосии баландшавии нарх беқурбшавии қурби асъори миллӣ нисбати асъори хориҷӣ мебошад. ба гуфтаи мутахассисон ҳар навъ маҳсулоте ки аз хориҷи кишвар бо асъори хориҷӣ харидорӣ ва дар дохили ҷумҳурӣ бо пули миллӣ фурӯхта мешавад, дар як мувозинат нигоҳ доштани арзиши он ғайриимкон мегардад. дар соли 2010 агар 1 литр гази моеъ 2.17 дирам буд, ин бо агар асъори хориҷӣ яъне бо доллар ҳисоб кунем яъне 50 цента ташкил мекунад. айни замон бошад 1 литр сӯзишвори гази моеъ 4.85 дирам аз ҳама баландтарин, агар бо доллар гардонем 0.42 цента ташкил мекунад. яъне ки баландшавӣ ки қариб нисбат ба давоми солҳои дигар ин нарх паст аст. нархи воридотӣ харидори мо бо асъори хориҷӣ аст. вақте ки бо расмият дар рӯи гумрукӣ мешавад, дар ин ҳолат бо аз рӯи қурби муайян карда шудаи бонки миллӣ ҳисоб мекунанд. яке аз омилҳои баландшавии нархи фурӯши чакана мебошад. тавре мутахассисон мегӯянд ба арзиши фурӯши чаканаи маводи сӯзишворӣ дар Тоҷикистон оину боло рафтани нархи нафт дар бозори ҷаҳонӣ, қурби асъори миллӣ нисбат ба асъори хориҷӣ, хароҷоти нақлиётӣ, пардохти андоз аз арзиши иловашуда, аксиз ва боҷи гумрукӣ таъсир мерасонад. дар ҳоли ҳозир 27% арзиши ҳар литри сӯзишвориро маблағҳои андозӣ ташкил медиҳанд. омили дигаре ки ба гуфтаи коршиносони масъалаҳои иқтисодӣ дар як соли охир ба поин ва боло рафтани нархи маводи сӯзишворӣ боис шуд, ин давраи пандемияи COVID-19 буд. пандемияе ки тамоми ҷаҳонро фаро гирифт, мушкилот сари он овард ки муваққатан баъзе аз коргоҳ корхонаҳое ки ба истеҳсол коркарди дилхоҳ масъул буданд, муваққатан аз кор боз монанд, ё ин ки теъдоди муайяни кормандони онҳо ба истироҳат равон карда шуд ва ин боис гардид ки давлатҳое ки истеҳсолкунандаи ин мавод ҳастанд кам шавад, яъне маҳсулоти истихроҷӣ кам гардад ва кам шудани албатта ин маҳсулот ба он оварда мерасонад ки дар оянда нарх дар дилхоҳ бозор, ҳам бозори минтақа, ҷаҳон ва Тоҷикистон ҳам гӯем хато намекунем боло рафтанаш имконпазир аст. дар мавриде ки муваққатан ин гуна корхонаҳо аз кор боз монданд, акун вақте ки вазъ ба эътидол омад, онҳо ҳаракат мекунанд ки бештар фаъолият баранд ва амон иқтидори муайяни пешинаи худро дастёб бошанд ва инам ба ҳамон оварда мерасонад ки аллакай арзиши ҳамон музди меҳнату ҳамон хароҷотҳои дохиле ки барои коркарди ин гуна маҳсулот равона мешуд зиёд гардад ва бо зиёд шудани ин гуна хароҷотҳо албатта нархи маҳсулоти нафтӣ низ боло меравад.
кам шудани имконоти захираҳои табиии давлатҳои истихроҷ ва содиркунандаи маҳсулоти нафтӣ, сатҳи болоравии нархҳо ва бештар гардидани талабот ба дилхоҳ навъи сӯзишворӣ сабабҳои дигари тағйир ёфтани қимати аслии маводи сӯхт арзёбӣ мешавад. ҷумҳурии тоҷикистон бештар ин маҳсулотро аз федератсияи россия ва ҷумҳурии қазоқистон ба кишвар воридот мекунад ва ба мо шумо маълум аст ки федератсияи россия солона дар ҳаҷми муайяне озод намудан аз боҷи содиротӣ, яъне ба кишвари мо ин гуна маҳсулотро содирот мекунад, вале ҷумҳурии қазоқистон ин гуна имтиёз надорад ва соҳибкорони мо шахсоне ки бевосита ба интиқол ва фурӯши ин гуна маҳсулот даст мезананд, имконияте аст ки ба нарх таъсири худро дошта бошад. талабот ба нафт дар дунё дар соли 2021 боз ҳам бештар мешавад, яъне талабот иловатан 6 миллион бушка дар як шабонарӯз зиёд гашта дар маҷмӯъ ба 96 миллион бушка дар шабонарӯз мерасад. ин ҳолат акнун ба каме барқароршавии иқтисодиёти ҷаҳонӣ ва оғози ваксинатсия дар кишварҳои дунё иртибот дорад. ин маълумотро ташкилоти кишварҳои содиркунандаи нафт ва ё ОПЕК дар ҳисоботи моҳи апрелии худ интишор кард. ҳоло бибинед, дар муддате ки соли 2020 анамин мушкилоти сатҳи ҷаҳонӣ ба тоҷикистон низ таъсир расон, як давраи муайян ки мардум бевосита, яъне талабот ба ин маҳсулот кам шуд, нарх поён рафт, то андозае поён рафт ки барои тамоми мардум ин дастрас буд ва акнун ки бо ба эътидол омадани вазн дар кишварҳои ҷаҳон то андозае рафт шудани ин мушкилот, аллакай боз ин нархҳо оҳиста оҳиста боло рафтанд ва имрӯза талаботи мардумро қонеъ намуда истоданд, вале нарх то андозае ҳоло ҳам боло аст. арзиши ҷаҳонии нафт рӯз аз рӯз болотар меравад. ҳоло нархи як баррел нафт баробар ба $68 амрикоӣ шуд. афзоиши талабот ва кам шудани ҳаҷми захираи ин мавод боиси болоравии арзиши он гардидааст. аз рӯи хулосаи агентии байналмилалии энергетикӣ, тобистони соли 2020 бо сабаби авҷи бемории коронавирус, баста шудани марзҳо ва дигар маҳдудкуниҳо, захираи нафт бештар ва нархи он поин рафт. вале имрӯз бо сабаби якбора бештар шудани талабот ба нафт дар соҳилҳои шарқии иёлоти муттаҳидаи амрико, ҳаҷми захираҳо якбора то сатҳи минималии 30 сола поин рафт. гурӯҳи дигари коршиносон ба ин назар ҳастанд ки захираҳои мавҷуда дар замони пандемия ҳамин тобистон пурра тамом мешаванд. баробари боло рафтани арзиши маводи сӯзишворӣ, шурӯъ аз моҳи марти соли 2021 норасоии бензин дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории шаҳри Душанбе ба мушоҳида расид. ба амал омадани ин ҳолатро мутахассисони хадамоти зиддиинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар татбиқи чораҳои қонунии пешгирикунандаи ҳолатҳои беасос боло бурдани нархи маҳсулоти нафтӣ ва кам ворид шудани бензини автомобилӣ аз баъзе давлатҳо маънӣ дод карданд. яъне дар давоми 3 моҳаи аввали соли 2021 воридоти маҳсулоти нафтӣ мувозинати худро гум кард. вақте ки мо таҳлил карда баромадем, дар моҳи январ фақат аз ҷумҳурии Қазоқистон гази моҳӣ ворид шудагӣ буд, аз Қирғизистон ки навои замон ворид шудааст, аз Федератсияи Россия дар моҳи январ ворид шудагӣ набуд, фақат аз Қазоқистон ворид шудагӣ буд. маҳсулоти нафтӣ аз ҷумла дар Қирғизистон ҳамин вақтҳои охир ҳозир камчини дархиди ҳамон ба мушоҳида мерасад. лекин дар ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай соҳибкорон масалан зиёд маҳсулоти нафтӣ ворид карданд. айни замон ин чиз маҳдудият карда нашудааст ва боварӣ дорем ки дар оянда ҷумҳурии мо аз норасоии сӯзишворӣ мебарояд. дар замони камёфт шудани бензин ва 10 дирҳаму 20 дирҳам боло рафтани нархи ҳар литр маводи сӯзишворӣ, баъзе соҳибкорон дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории худ ба фиреби истеъмолкунандагон оғоз карданд. дар 3 моҳаи аввали соли 2021 кормандони агентии Тоҷик Стандарт дар 44 ҳолат зиёда аз 51 тонна маҳсулоти нафтии ғайристандартиро ошкор карданд. вақте ки аз сарҳад маҳсулот ворид мешавад, дар анбори нигоҳдорӣ муваққатан бор нигоҳ дошта мешавад
از آنجا متخصص ما رفته گرفتن نمونه پیشنهاد میکنن برای تشخیص، ما همین تشخیص رو میگذرانیم، بعد اون با رسمیت گمرکی در آورده می شود. بعد گرفتن سرتیفیکات از طرف اگنتی توجیکستاندارت. ما غیر از این نظارت رو در بازار استعمالی نیز به راه میمونیم. از طرف نظارت سودای اگنتی همه وقت نقطه های فروش سوزشواری زیر نظارتند. اونها هم از جهت کم دادن برای صفت گرفتن نمونه با آزمایشگاه پیشنهاد میکنن، ما تشخیص میکنیم و نتیجهشون رو با متخصصان نظارت سودا پیشنهاد میکنیم. در حالت غیر استانداردی اگر محصولات آشکار کرده شد، از طرف نظارت سودا نسبت همین نقطه های فروش چاره‌های ضروری میاندیشند. بسیار حالت‌هایی میشود که فریب استعمال کننده با عدد بنزین اتومبیل تمغه ای 95 گفته میفروشد، در اصل ما میبینیم اون با تمغه ای 90 جوابگو میباشد. санҷиши сифати маҳсулоти нафтӣ шурӯъ аз соли 2014 тибқи талаботи регламенти техникии агентии тоҷикстандарт ба роҳ монда мешавад. дар асоси талаботи регламенти мазкур воридоти бензини автомобили нави АИ-80 ба ҷумҳурӣ аз соли 2019 пурра манъ карда шуд. қабули регламенти техникӣ ва корбурди он имкон фароҳам овард ки ба тоҷикистон маводи сӯзишвории баландсифат ворид карда шавад. موافق ترتیب این رگلمنت سوزشواری دیزلی و بنزین‌های اتومبیلی به کلاس‌ها جدا می‌شوند. مثال برای کلاس دوم مقدار سولفور در 1 کیلو نه زیاد از 500 میلی گرم، برای کلاس سوم در بنزین اتومبیلی 150 میلی گرم و در سوزشواری دیزلی 350 میلی گرم. کلاس چهارم باشد در هم بنزین اتومبیل و هم سوزشواری دیزلی 50 میلی گرم معین کرده شده است و کلاس پنجم باشد 10 میلی گرم برای هر دو محصولات که نه زیاد از 10 میلی گرم باید در 1 کیلو باشد. барои муайян кардани миқдори сулфур дар бензини автомобилӣ ва сӯзишвории дизелии мутобиқ ба стандарти евро 5 мо аз мутахассиси озмоишгоҳи ташхиси маҳсулоти нафтии агентии тоҷикстандарт даъват кардем ки амалӣ санҷишӣ гузаронад. барои миқдори муайяни сулфур муайян кардан дар кювет меган ҳамида 5 мл сӯзишвори дизелӣ рехта муайян мекунем ки дар таркиби сӯзишвори дизелӣ چی قدر سولفور موجود است، یعنی که با کدوم گروه کدوم صنف یعنی کلاس مطابقت میکند. پیش از کار بردن اساساً ما یعنی که گسیو میگه استاندارد ابراسی، یعنی که مقدار معین کرده شده است که در ترکیب همین محصولات یعنی اتالون میگن، یعنی که 10 میلی گرم 0.010% یعنی که 10 میلی گرم چی سولفور معین کرده شده است. پیش از کار بردن ما اولکه اینا مطابقت کنندگی هستیم آپارات قطعی همین، یعنی که کالیبروف کردگی هستیم و برای همین روز ما معین میکنیم که در ترکیب همین سوزشواری دیزلی چقدر مقدار سولفور موجود است. بعد 10 دقیقه پس معین کرده شد که سوزشواری دیزلی گرفتگی ما مقدار سولفورش 10 میلی گرم در 1 کیلو معین کرده شده است. یعنی که این سوزشواری دیزلی کلاس پنجم یعنی یورو 5 نباشد. ҳамин тавр мутахассисони озмоишгоҳи ташхиси маҳсулоти нафтии агентии тоҷикстандарт ба мо иттилоъ доданд ки солҳои охир бинобар ҷиддӣ ба роҳ мондани санҷишҳои муайянкунандаи сифати маҳсулот маводи сӯзишворӣ аз хориҷи кишвар бо сифати мутобиқ ба стандарти ҷаҳонии евро 4 ва евро 5 ворид карда мешавад. дар ин замина ёдрас мешавем ки коршоямии сутунчаҳои тақсимоти маводи сӯзишворӣ дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвориро низ мутахассисони агентии тоҷикстандарт мавриди санҷиш қарор медиҳанд. дар робита ба баланд шудани нархи маводи сӯзишворӣ ва қаблан камёфт шудани бензини автомобилӣ аз мутахассисони шуъбаи санҷиш ва андозагирии воситаҳои ченаки агентии тоҷикстандарт пурсон шудем ки дар 3 моҳи аввали соли 2021 ҳолатҳои аз меъёр кам пешниҳод кардани сӯзишворӣ ба харидорон ошкор гардид. агентии тоҷикстандарт ба хотири беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ барои ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон санҷишон пайваста мегузаронам. аз ин хотир нисбати солҳои пешина гӯям агар хеле ҳам дар сатҳи боло қарор доранд нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ барои каму зиёд додан. баъзе шикоятҳои аз тарафи
шаҳрвандон мешаванд, мо рафта мебинем дар он ҷо камбудиҳо ҳастанд, мувофиқ қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ба онҳо огоҳонома, амрияҳо ва инчунин ҷаримаҳо пешбинӣ карда мешавад. Бас сари вақт метавонам ислом мекунам ва мо мерем ҳамчун санҷишгар бо асаи нав санҷида, бо асаи нав тамғаи давлатӣ ҳамчун муҳру печат ёки пломб ва зада ба истифода қарор мегиранд. вобаста ба пешгирӣ намудани беасосболони халқ дар субъектҳои хоҷагидори ворикунандаи маҳсулоти нафтӣ аз ҷумла дар 11 субъекти хоҷагидор санҷиш гузаронида шуд. вобаста ба риоя накардани ҳолатҳои риоя накардани қоидаҳои нархгузорӣ ошкор карда шуд ва нисбати ин субъектҳо ҷазо дар намуди ба ҷаримабандӣ татбиқ карда шудааст. агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ягона сохторест ки ҳамасола дар асоси ҳаҷми тасдиқнамудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бевосита аз хориҷи кишвар маҳсулоти нафтӣ ворид карда маводи сӯзишвориро бо бастани шартнома ва бо арзиши нисбатан пасттар аз нархи бозор ба корхонаву иншооти давлатӣ мефурӯшад. бо тағйир ёфтани мувозинати нархҳо дар бозори маводи сӯзишворӣ 31 марти соли 2021 дар асоси лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2021 агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои дар ҳаҷми тасдиқнамудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ворид кардани маҳсулоти озуқа, сӯзишвории дизелӣ ва бензин аз пардохти андоз аз арзиши иловашуда, аксиз ва боҷи гумрукӣ озод карда шуд. ин имтиёз дар навбати худ нигаронии намояндагони 17 ширкати воридкунандаи маҳсулоти нафтиро ба миён овард. намояндагони ширкатҳои аъзои ассотсиатсияи воридкунандагони маҳсулоти нафтӣ ва гази моеъ 4 апрели соли 2021 зимни ирсоли як мактуби кушода ба унвони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки озод гардидани агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳангоми ворид кардани сӯзишвории дизелӣ ва бензин аз пардохти андоз аз арзиши иловашуда, аксиз ва боҷи гумрукӣ фазои рақобатро ки тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи рақобат муқаррар шудааст вайрон карда ҳамзамон арзиши бензини автомобилии нави АИ 92 ба маблағи 2 сомонӣ ва сӯзишвории дизелиро то 1 сомони 20 дирҳам арзонтар мекунад. ин ҳолат дар нархгузорӣ фарқияти калонро ба вуҷуд меорад ва аъзои ассотсиатсия наметавонанд дар бозори маводи сӯзишворӣ рақобатпазир бошанд. муаллифони мактуб қайд карданд ки ҳаҷми умумии воридоти сӯзишворӣ аз ҷониби онҳо 80%-ро ташкил медиҳад ки аз натиҷаи фаъолият ҳамасола ба буҷети ҷумҳурӣ зиёда аз 1 миллиард сомонӣ аз ҳисоби андозҳо маблағ пардохт менамоянд. аз ин рӯ ширкатҳои воридкунандаи маҳсулоти нафтӣ мехоҳанд ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар масъалаи ворид кардани маҳсулоти нафтӣ дар баробари додани имтиёз ба агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба онҳо низ сабукиҳо бидиҳанд. дар ин замина коршиносони масъалаҳои иқтисодӣ бовар доранд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо омӯзиши амиқи вақту вазъ ба ширкатҳои воридкунандаи маҳсулоти нафтӣ имтиёз медиҳад. аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба зиёд соҳибкорону сармоягузорон имтиёзҳо ва сабукиҳо дар бахшҳои гуногуни иқтисод дода шуд ва ба ширкатҳои ватании кишвар ин гуна имтиёз, сабукӣ ва кӯмакҳо аз тарафи ҳукумати кишвар пешниҳод гардад, имконияте ҳаст ки боз нарх ба эътидол дароварда шавад. дар робита ба нигаронии намояндагони ширкатҳои аъзои ассотсиатсияи воридкунандагони маҳсулоти нафтӣ ва гази моеъ аз агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва муассисаи давлатии телевизиони Душанбе иттилоъ доданд ки ҳиссаи воридоти маҳсулоти нафтии агентӣ дар бозори маводи сӯхт ҳамагӣ 3%-ро ташкил медиҳад. аз ин лиҳоз пешниҳод намудани имтиёзҳои андозӣ ва гумрукӣ нисбати ҳаҷми нишондодаи воридоти маҳсулоти зикршуда аз ҷониби агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рақобати солими иқтисодии байни воридкунандагони маҳсулот нақши назаррасе дошта наметавонад. агентӣ дар шарҳи иттилоъ қайд мекунад ки воридоти молу маҳсулоти аз пардохти андоз ва арзиши иловашуда ва пардохти гумрукӣ озодшаванда бо асъори хориҷӣ аз ҳисоби маблағҳои қарзи тиҷоратии Бонки Исломии Рушд харидорӣ карда мешаванд. қарзи тиҷоратӣ дар асоси шартномаи байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Исломии Рушд
пешниҳод гардида агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун иҷрокунандаи шартномаи мазкур аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон муайян карда шудааст. иҷро намудани супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон истифода аз маблағҳои қарзи зикр гардида бо назардошти омилҳои беқурбшавии арзиши асъори миллӣ нисбат ба асъори хориҷӣ, номуназзамии мубодилаи асъор ва хизматрасонии бонкӣ мушкилиҳои баргардонидани маблағҳои қарзӣ бо ҳисоби хизматрасонии он ба миён меорад. бо ин мақсад яъне роҳ надодан ба талафоти маблағҳои қарзӣ, пешгирии зиёни молиявӣ ва саривақт баргардонидани маблағҳои қарзи мазкур, воридоти молу маҳсулот бо пешниҳоди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз пардохти андоз аз арзиши иловашуда ва пардохтҳои гумрукӣ озод карда шуданд. вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии тоҷикистон бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати мӯътадил гардонидани воридоти маҳсулоти нафтӣ ва гази моеъ дар ҳамкорӣ бо вазорати энергетикаи федератсияи Россия созишномаи байни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати энергетикаи федератсияи Россия барои ҳамкорӣ оид ба воридоти маҳсулоти нафтӣ ва гази моеъ аз 6 феврали соли 2013 ба имзо расонидааст, ки дар дораи он ҳамасола мувофиқи талабот маводи сӯзишворӣ ворид карда мешавад. тибқи муқаррароти созишномаи мазкур, вазорати энергетика ва захираҳои об ҳар соли тақвимӣ дар асоси талаботи ҷумҳурӣ ба маҳсулоти нафтӣ ва гази моеъ лоиҳаи нақшаи тавозуни индикативиро дар ҳаҷми муайян таҳия намуда бо ҷониби вазорати энергетикаи федератсияи Россия мувофиқа ва тасдиқ менамояд, ки аз ҷониби ҷамъиятҳои воридкунандаи ватанӣ ҳар сол дар доираи нақшаи тавозуни индикативӣ зикр гардида маҳсулоти нафтӣ ва гази моеъ ба ҷумҳурии тоҷикистон бе боҷи гумрукӣ ворид карда мешавад. пешрафт ва корсоз шудани иқтисоди муосирро бе таъсис додани минтақаҳои озоди иқтисодӣ тасаввур кардан душвор аст. мувофиқи таҳлили коршиносон 30% тиҷорати ҷаҳонӣ тавассути минтақаҳои озоди иқтисодӣ амалӣ мегардад. дар кишвари мо низ минтақаҳои озоди иқтисодӣ фаъолият доранд. ҷалби сармоягузорон ба ин минтақаҳоро коршиносони масоили иқтисодӣ муҳим арзёбӣ мекунанд. дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара барои коркарди нафти хом коргоҳ корхонаи таъсис ёфтааст ва имконияте ҳаст, ки агар рафту ҷумҳурии тоҷикистон маҳсулоти нафти хомро ба ҳамин гуна коргоҳ корхона ворид кунад ва дар дохили кишвар ба истеҳсоли ин гуна маҳсулоти нафтӣ пардозад, фикр мекунам барои танзим намудани нарх дар бозор имконият фароҳам оварда мешавад. имрӯз соҳибкори муваффақи мо дар ин самт низ фаъол мешуд. фикр мекунам то андозае мо метавонистем нархи ин гуна маҳсулотро дар бозори кишвар ба эътидол дароварем. бояд гуфт, ки нархи сӯзишворӣ дар тоҷикистон танҳо бо сомонӣ тағйир ёфтааст. аммо агар мо онро бо доллари иёлоти муттаҳидаи амрико ҳисоб кунем, нарх бетағйир аст. ин маънои онро дорад, ки даромади мардум коҳиш ёфта пули миллӣ беқурб шудааст. аз ҷониби дигар, нархи сӯзишворӣ дар тоҷикистон аз осмон гирифта намешавад, балки аз рӯи формулаҳои дерина ҳисобу китоб мешавад. ба он ба расмият дарории гумрукӣ, аксизҳо, хароҷоти логистикӣ, андозҳо ва ғайраҳо дохил мешаванд. дар айни замон дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ 1 литр бензини автомобилӣ ва сӯзишвории дизелӣ беш аз 8 сомонӣ ва 1 литр гази моеъ зиёдтар аз 4 сомонӣ фурӯхта мешавад. аз матраҳ кардани мавзӯи гароншавии маводи сӯзишворӣ ва дурнамои таъминоти маҳсулоти нафтӣ дар тоҷикистон ба ин хулоса расидем, ки дар оянда мувофиқи талабот, воридот, захира ва сифати маҳсулоти нафтӣ дар тоҷикистон таъмин мешавад. аммо қимати бензини автомобилӣ, гази моеъ ва сӯзишвории дизелӣ арзон намешавад. ба шумо роҳи сафед мехоҳем.